Yo, Malik, fit, Xoji Gaftochor, Xashtumi mart, idi ochamay, idi ochajon may tabrik mekunum shumora. Ma ochajon, xashtumi mart idi bonuvona, idi dixtaronay tabrik mekunum shumora. Ma musulmonjon. Мартаи очаҷон иди шумо муборак ба хамаи бонувон мегӯм ки идтон муборак очаҷон имрӯз шумора табрик кунем ба идтон барое ки очамона метонем бардошта дастармон хизматҳои кадаша наметонем баргардонда шабҳои бехобидаша ба мо аллоҳо гуфташа шабо пеши гаҳвора муҳима сила кадаша ё шири сафед додаша меҳнати ҳалол кадаша мара калон кадаша ихора наметонем баргардонда ҳаштуми март наздикай чӣ гирем ма да очам беҳтарин туҳфа гирем аз ин туҳфа шод шава баъд ма ханда шаб бинам хамаш аз дил дах шава сад ҳазор рахмат мегӯм мара калон кади оча ӯ рӯза ба ёд меори якум бор қадам задама тидая туҳфаи ҷолиб буд қадам задама ӯ рӯза чи якум бор синфи як рафтама бахои ало гирифта сардори синф шидама ҳаррӯз тира шод кардама бахои ало гирифтама медонам ин хода ёдтонай намеброрен аёд хай хамаш гузаштада хаштуми март муборак хаштуми март муборак ҳаштуми март иди очамай иди очаҷон май табрик мекунам шумора ма очаҷон ҳаштуми март иди бонувона иди духтаронай табрик мекунам шумора ма оҷибекҷон ҳаштуми март иди очамай иди очаҷон май табрик мекунам шумора ма очаҷон ҳаштуми март иди бонувона иди духтаронай табрик мекунам шумора ма оҷибекҷон шерхои азёдкунонда то хол ма ёд дорам ӯ рӯзои кӯдак будам мона ма да ёд дорам ӯ рӯзора ёд дорам ки рӯзум да футбол мегзашт шабом дарс книда саҳар то обеда мактаб мегзашт ҳозирам мактаб хонам синфи хаштам мехонам даври кӯдаким ҳамин қабуд ӯ вақт чӣ қад ширин буд ӯ вақтое ки барои модармон бепарво будем чӣ коро карда будему ё накарда будем ё ҷанги байни хамсинфи ҷура хонда ҳақоратҳои бехисоби оча якдигаршона ӯ вақта мо хурд будему ҳозир мо калон шидем мо бо ақлу илму хираду дониш шидем мо очамо ихтиром кардем ӯ вақт беэхтиром будем гузашта рафтакш ма идоф як гапе мегӯм хаштуми мартро муборак ба ҳамаи бонувон ба ҳамаи духтарон ба ҳамаи очаву хохару занон ҳаштуми март иди очамай иди очаҷон май табрик мекунам шумора ма очаҷон ҳаштуми март иди бонувона иди духтаронай табрик мекунам шумора ма оҷибекҷон ҳаштуми март иди очамай иди очаҷон май табрик мекунам шумора ма очаҷон ҳаштуми март иди бонувона иди духтаронай табрик мекунам шумора ма оҷибекҷон ҳаштуми март иди очамай иди очаҷон май табрик мекунам шумора ма очаҷон ҳаштуми март иди бонувона иди духтаронай табрик мекунам шумора ма оҷибекҷон ҳаштуми март иди очамай иди очаҷон май табрик мекунам шумора ма очаҷон ҳаштуми март иди бонувона иди духтаронай табрик мекунам шумора ма оҷибекҷон Yo, Malik.